мудҳиштарин фоҷиа дар ноҳияи Айнӣ рух дод. 4 аъзои як хонавода ҳангоми убури дарё бо заврақи худсохт ғарқ шуданд. ҳодиса рӯзи 14 август дар деҳаи Махшеват, мавзеи Куруни сиёҳ ба қайд гирифта шудааст. бобои 61 сола бо келини 33 сола ва набераҳояш 4 ва 2 сола мебошанд, ҳангоми убури дарёи Искандар аз уҳдаи идораи заврақ набаромада ғарқ шуданд. наҷотдиҳандагони дастаи махсуси ситоди ҳолатҳои фавқулодда дар минтақаи Зарафшон саривақт ба ҷои ҳодиса расиданд. ҷои гурӯҳи наҷотдиҳандагони води Зарафшон дар маркази ноҳияи Айнӣ мебошад. вақте ки ин ҳодиса рух дод, наҷотдиҳандагон баъди гирифтани хабар ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда корҳои кофтиковӣ, ҷустуҷӯӣ, рӯи обӣ, зеробӣ гузаронида шуд. аз сабабе ки аълои дастурамале ки наҷотдиҳандагон фаъолият мекунанд дар мавзеи Фондайро, водии Зарафшон, дайрои Зарафшон, Искандаркӯ, аълои дастурамал дар омадани ғаввосон зери об манъ аст. барои ҳамин ба мушкилӣ зиёд бачаҳо дучор шуданд. аммо ҳоло корҳои рӯи обӣ гузаронида шуда истодааст, аммо натиҷа надод. фаъолияти чоррӯзинаи наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамал барои дарёфти ҷасади ғарқшудагон аз дарёи Искандар бенатиҷа баромад, зеро ҷараёни об дар ин дарё тез буда барои ҷустуҷӯи халали ҷиддӣ эҷод мекунад. бар замми ин, аз рӯи оинномаи Кумитаи риёсатии ҳолатҳои фавқулодда ворид шудани ғаввосон ба дохили дарёи Искандар қатъиян манъ аст, зеро суръати об тез буда хатар ба саломатии ғаввосу наҷотдиҳанда шуда метавонад. не хеле оилавӣ хеле ҳодисаҳо бисёр вақт дучор мешавем. масалан гирем агар дар ҳамин води Зарафшон, дар дайрои фон, шоҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Чаноб бисёр садамаҳои нақлиёт мешавад ки дар он ҷо оилавӣ ҳамаянд. дигар ҳодисаҳое ки ҳамин хел вай мешавад садами нақлиёт дар дохили мошин 4 нафар, 5 нафар, як оилаам ҳамин хел рӯзҳое буд ки зери об рафтагӣ. субҳи рӯзи 17 август аз маркази вилоят гурӯҳи махсуси иловагӣ барои дарёфти ғарқшудагон ба ноҳияи Айнӣ сафарбар шуданд. ин гурӯҳи иловагӣ аз 4 нафар иборат буда барои кофтукоби ҷасади ғарқшудагон фаъолияташонро дар минтақаҳои дигари дарёи Искандар идома медиҳанд. Сӯҳроб Маҳмудов, сардори дастаи гурӯҳи иловагӣ, мегӯяд корҳои ҷустуҷӯӣ то ҳанӯз ҷараён дорад, аммо натиҷае ба даст наомадааст. ҳозир мо дар ноҳияи Айнӣ қарор дорем. вобаста ба мақсади гузаронидани корҳои ҷустуҷӯии наҷотӣ аҳолӣ ҷалб карда шудааст ва аҳолии ҷамоати Фондарё дар ҳайати зиёда аз 300 нафар қад-қади дарё то сарҳади шаҳри Панҷакен ҳудуд тақсим шуда ҳамарӯза корҳои ҷустуҷӯӣ гузаронида шуда истоданд. ҳамзамон дар шаҳри Панҷакен ҳамчунин ҳолат ташкил карда шудааст ва аҳолӣ барои дарёфт намудани ғарқшудагон чораҷӯӣ намуда истодаанд. мутаассифона бенатиҷа аст. сабаби асосии ҳамаи ин ҳодиса дар он дида мешавад ки дарёи шух аст ва дар худи дарё гузаронидани корҳои ҷустуҷӯии зериобӣ имконнопазир аст, зеро ки аз харсангҳо ва дарё тезоб аст. корҳои ҷустуҷӯии наҷотӣ гузаронида намешавад. танҳо гузаронидани корҳои рӯиобӣ айни ҳол ҳам ҳайати дастаи зудамали водии Зарафшон ва ҳам аҳолӣ фаъолият намудааст. ҳодисаи ғарқ шудани аъзои як оила дар кӯлу дарё ва обанборҳои кишвар аз заврақ давоми 10 соли охир бори аввал ба қайд гирифта шудааст ва он мудҳиштарин ҳисобида мешавад. Кумитаи риёсатии ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти Соғд аз сокинон хоҳиш менамояд ки ҳангоми убури дарёву кӯлҳо эҳтиёткор бошанд ва аз заврақҳои худсохт истифода накунанд. гузориши Мафнушкор ва Наимҷон Айёбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.